Ҳамдиёрони азиз, ин акаи Абдуллоро корашо бинед. Аз хонаи ман ниҳоли апелсин гирифта, пайванд кардан. Ин апелсинро бастанашо бинед, ин бастани апелсинҳояшро бинед, чӣ қадар апелсин бисёр бастааст. Офарин ба шумо, акаи Абдулло, дастун дарда набинад. Беҳтарин, беҳтарин деҳқониҳо. Овардем, мо дастрас кардем, имрӯз мисол ҳосил шад. Имсол, худо хоҳад, мо бо апелсин мебиёрем, ака. Ниҳолашо ба ман муроҷиат кунанд, агар мо бо мебиёрем баҳор. Ранги хуша боре. Кани, ҳамина бардоред, хуша ана бинед. Як хушаш мебинед. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашта дорад, 200 грамми, аллакай 1,5 кило мешавад. Ина ишамон нишона. Ина инҷа, ина инҷа. Ана, ҳамдиёрони азиз, мо имсол албатта, шумо заказ кунед, мо барои шумо мебиёрем ниҳолҳои апелсин. Мо ҳам хел кунем, ки апелсину мандарин аз хориҷи кишвар набиёяд, дар Тоҷикистон арзонӣ шавад. Чӣ хеле ки ангур 3-4 сум мешавад, 5 сум мешавад, ҳамин апелсину мандаринам арзон кунем, бениҳоят арзон кунем. Қара. Қара апелсин хали пазад, мебинем инашам, инашам мебинем. Майлаш, ака, майлаш. Лимонои хеле чӣ мебандад. Мана, ҳозир боз апелсин ёфтем. Мана, инҷа пайванд кардагӣ, инҷа пайванд кардагӣ. Мана, бо хуша хуша бастааст. Ина, ина, мисол, ин бо дигар дарахт. О, ина бинеди. Офарин ба шумо, ака, офарин. Ин лимонотонро нишон диҳед, на унҷа каше биёред инҷа ва хуша хуша лимон бастагӣ. Мисол, мер ки ҳаста, ино хуша хуша мебандад. Она вай бардоред, ин лимон. Ин лимон. Офарин ба шумо, ака, офарин ба шумо, дастон дарда набинад. Ҳамдиёрони азиз, муроҷиат кунед, мо ба шумо ана аз ҳамин апелсинҳои бениҳоят беҳтарин, аз ҳамин апелсинҳо ва мандаринҳои беҳтарин дастрас мекунем. Феврал мебиёрем, шумо мешинонед. Дар паноҳи Худо бошед.